шаҳри барбари тераи замин ҷош ҷаннат шавад, як марди бисёр шух зиндагӣ ба сар мебурданд бо номи бобои Мирзо, ки азбаски бисёр хоқи дароз буданд, мардум шӯхикунон ӯро Мирзо Қоқон ном мебурданд. як рӯз дар лангари Муминобод наврӯзӣ созмон медиҳанд ва ҳам бузкашӣ ва ҳам пайгаву ҳам човандозӣ ва куштин ташкил мекунанд ва як гурӯҳи рафиқонаш аз наслаш гузашта истода таклиф мекунанд, ки ё Мирзо ба наврӯзӣ лангар мерем. бародаро, ман ҳамин рӯз нафаҳмида як чорабинӣ созмон додагим, хеле вақте кампири очам касалай, ҳамин мулоҳои кафтара файрод кардагим, ян кампира як қулича дозак мекунанд, ку алов парак мекунанд, чикор мекунанд, буд кунанд, коршон буд шава, баъд ман қафои шумо расида меом. инҳо аз пай ташвиши худ мераванд ва баъди гуфти худаш бобои Мирзо вақте ки чорабиниро мегузаронад, аз модараш иҷозат мепурсад, ки агар зид набошӣ, ман ба лангар ба тамошои маракаҳои наврӯзӣ рафта ягон лаҳза истироҳат карда биём. Ки модараша қаҳр мекунад, мега ман бачам тира ҳеҷ намефаҳмам, занат калош надорад, ки як корои зиёдтае ки мекунад, мега ҳеҷ гап неоча, ҳамин чорабинира гузаронда меом, баъд бозор рафта ба хитани ягон калош мехарам, ба қелин таҳам ва хеста ба маракаи наврӯзӣ меравад. баъди пайка ба майдони куштин мефирояду мушоҳида мекунад, ки дар баробари дигар мукофотое ки барои паҳлавонон ҷудо шудааст, аз он ҷумла дар як маврид як попӯшии занона мемонад ва дар дили Мирзо як шавқу шӯр пайдо мешавад, ба хотири он ки бочааша ҳамин рӯз хурсанд кунад ба ҳамон паҳлавоне ки ба даъвии майдон баромада будааст, рафта дар паҳлӯяш мешинад ва довар онҳоро ба майдон мехонад ва куштингири муқобил, ки ҳақиқатан ҳам паҳлавони майдон будааст, ба инобат намегирад, ки ин мард аноӣ асту тасодуф ба майдон баромада. вақте ки дасти ба даст мешаванд, он як одами нисбатан хатпасти шонапаҳн будааст. дар қиболи ӯ Мирзо як марди дарози қадаш 2 метр бо қоқ гумон мекунад, ки хеле марди чобуқи часпон аст. вақте ки рӯбаро меомад, дасти ба даст шуданда, ин куштингир ки ҳақиқатан усулҳои хосаи худро доштааст ва чӣ тавре ки дар он музофот мегӯянд, ҳамон ҳалуки машҳури Искандари қатӣ ин Мирзоро баланд бардошта ба тахтаи пушт мезанад, ки Мирзо аз пушт меравад. баъди паҳлавон бечора дар хиҷолат мемонаду ҳамон локии миёнашро кушода ӯро шамол додан мегирад, ки дар ҳамин вақт рӯ ба рӯи паҳлавон Мирзо ба худ меояд. чашмашро мекушад, ки чанд кас аз ду тарафаш истода, як касро дар такя гирифтааст, ҳамон паҳлавони бо ӯ буштун гирифтагӣ ӯра шамол дода истодааст. вале як ин тарафу тарафша нигоҳ мекунам, камтар сарша мебардорам, мега занғар ба ӯ қадр ки занат калош надорӣ, барои як калош мара мекушӣ. чанд бор аз содасозиҳои сокини қишлоқи Доғистони тераи замин бобои Тухтасин ёдовар шудем. ин лаҳза боз як содаамалҳои ӯ дар вақти ҷавониҳош ба ёдам расид, ки он вақт барои кор аз Доғистон ба то Навобода, ки Шуробод рафта меомада будастанд. байни Доғистону Навобода, ки маркази асосии хоҷагӣ буд дар ҳамон замон, 11 километр роҳ паймудан розӣ мешуд. инҳо пиёда аз Доғистон то ба Навобод рафта меомаданд ва дар гараҷи колхоз ва таъмири техникаи барои баҳор омодагӣ медида будастанд.
یک وقت جوش و خروش کار است که غنیمت گفتنی یک ساکنی نواباد و نزد تختسین میآید و حال احوال میپرسد. این دستا پیش روغن سر دهن پر از چنگ و خاک، سرش از جوش میخیزد، دست دراز میکنه، میگه غنیمت برادر میبخشی، همین پاری نه خودت مرده بودی و اکد.